ҳамин вақтҳои охир як савол шуд. Бисёриҳо савол метиҳанд, ки барои чӣ баъзе одамо дар ҳамин ширкати Faberlic пешравӣ мекунанд, оҳиста статус-кушода рафтан мегиранд, а баъзе дигарҳо наметавонанд. Дӯстони азиз, ягона чизе ки дар ҳамин айни замон ҳоло барои ҳар як шахсият дар кор аст, ин хоҳиши сахт аст. Медонед барои чӣ? Мисол мебиёрам, шутобе ки фаҳмотар шавад. Як бачак 2 каталог пеш мада навист, гуфт ки мада ҳамин Faberlic сахт интерес нишид ва ман хеле вақт шид ки ҳамин видеои шуморо дар YouTube тамошо мекунам ва хоҳиши сахт пайдо кардам, ки ҳамин системада, ҳамин соата ман пешравӣ кунам, соҳиби даромадҳои калон шавам ва оста статусҳои баландат бурам. Шумо мада ҳамин чиза нишон метиҳин, роҳҳоша нишон метиҳин. Ман гуфтам ки ба дилу ҷон, агар ки ту бихоҳӣ, ман ҳама тарафатро мефаҳмонам, дастгирӣ мекунам. Ва ҳамин бача ки айна 2 каталог шид, худо ба шукр қачи кор кардесем. Тамоми чизе ки намефаҳма, бинед, тамоми чизе ки намефаҳма вай мепурса. Ҳама ҳамин бо кӯчактарин чизҳоро ман гуфтагишам, ки ҳамин намефаҳмӣ, пурс. И мепурса, ёд мегира. И ҳамин хел қатъи ягон одами ҳама одам, ҳамин бача қатъи ман кор намекунам. Ҳама одамош қатъи худаш кор мекунад. Уже дар 2 каталог қариб 1000 балда буромад. Яъне қариб старши лидер шид. Ва ҳамин хел план мондагем, ки ҳамин бача 20-30 қатъи директор шавад. Ҳастан одамое ки дар командаи ман, мисол ё ки дар командаи дигарҳо тӯли солҳои сол шид ки кор кардесан, лекин коршон фақат ноид карданай, баҳона гуфтанай. Просто медонед, одаме ки нахоҳад, сидқан хоҳиш дар дилаш набошад, вай агар бикшихта маҷбур карда наметавонад ки вай пешравӣ кунад. Барои ҳамин қабар вай одамо месалад, ҷӯшон ҳаракат намекунанд ва коршон баҳонае. Ва ягона коре ки ман қатъи ҳамин одамо мекунам, умуман намерасмшон. Кае ки ягон вақте ки мисол ягон чи дар коршон шид, савол додан, навистан, қатъиан кор мекунам, дастгиришон мекунам, мисол мефаҳмонамшон, саволошонро ҷавоб метиҳам. Ин хел гӯй ки пас яна қатъи кор ки роҳнамоиш ки сопровожденияш ки намекунам. Барои чӣ? Барои ки это пустая трата времени. Просто вақта сарф мекунӣ, и результат нест. Барои чӣ? Барои ки ҳамин солҳои сол қатъи ҳам одамо кор кардемо, ай мо да гуфтем гапо ки ва ё бисёртар дониш дорану бисёртар ҳама чиз мефаҳманд, лекин натиҷа нест, результат нест. Барои ки намекунанд, ҳаракат намекунанд, хоҳиш надоранд. Барои ҳамин хат вақт нода одамои сарфкунандаи бизнес ки хоҳиши сахти ҳаракат кардану меҳнат кардан доранд. Ва кадом одамое ки мехоҳанд дар ширкати Faberlic қатъи мо ҳамкорӣ кунанд, дӯстони азиз, мисли ҳар вақта метавонед ки дар WhatsApp мо нависед, муроҷиат кунед, қатъи шумо ҳамкорӣ мекунем, пешравӣ мекунем. Худованд нигаҳбонатон бошад.